дар ҷумҳурии Тоҷикистон нархи маҳсулотҳои ниёзӣ аввалан нисбат ба соли гузашта ба таври рекордӣ боло рафтааст. Тибқи маълумоти Сараёсати агентии умури назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд, имрӯз нархи маҳсулоти хӯрока дар мисоли орд ба ҳисоби миёна 345 сомонӣ арзиш дорад. нишондиҳандаи нархи ин маҳсулот дар соли 2021 216 сомониро ташкил медод, ки нисбат ба соли ҷорӣ 163 сомонӣ гарон гардидааст. дар баробари орд маҳсулоти дигари ниёзи мардум низ гарон гардидааст. Инчунин равғани пахта 22 сомони 30 дирҳамро ташкил дод. Ҳамаи маълумотҳои мо ба ҳисоби миёна мебошад. Нархҳое ки мо мегирем, ин нишондиҳанда 1,4% нисбати соли гузашта зиёд шудааст. Сатҳи таваррум моҳи гузашта моҳона мо 0,7% зиёд шудагӣ буд. Аз аввали сол 3,9%ро ташкил дод дар вилоят. Ин ҳам бошад асосан аз ҳисоби баландшавии нархи маҳсулотҳое ки зиёдтар истеъмол мешаванд, ба монанди равғани пахта, офтобпараст, шакар, ҳаминҳо мебошанд. аз раёсати хадамоти зиддинҳисорӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд мегӯянд, ки нархи маҳсулоти ордӣ ва орд нисбат ба моҳҳои гузашта дар вилоят поён рафтааст. ҳоло нархи орд дар бозори шаҳри Гулистон тибқи таҳлили ин ниҳод аз 365-370 сомонӣ моҳи қабле 335-340 сомонӣ будааст. яъне аз рӯи таҳлилҳои омори моҳона арзиш нисбатан поён рафтааст. вобаста ба ҳамин қурби доллар имрӯз нархи орд, нархи равғани растанӣ мутаносибан ба моҳи гузашта 5 то 8% поён рафт. дар мисоли ин нархи орд моҳи гузашта барои як халта агар 365-360 сомонро ташкил медод, ҳоло бошад 335-340 сомонӣ шудааст. ба маълумоти Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки санаи 3 июни соли равон ба мо дастрас гардидааст, дар робита ба маълумоти агентии умури назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, сатҳи таваррум дар моҳи январ-майи соли 2022 3,9%ро ташкил намуд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли қаблӣ 0,5 банди фоизӣ кам мебошад. нишондиҳандаи мазкур асосан аз ҳисоби болоравии нархи маҳсулоти хӯрокворӣ 6,6% ва молҳои ғайрихӯрокворӣ 2% ба амал омад. дар ин давра болоравии сатҳи нархҳо бештар аз ҳисоби омилҳои ғайримониторӣ, яъне афзоишёбӣ нархи маҳсулотҳои воридотӣ ва хусусияти мавсимӣ дошта, аз ҷумла орд, шакар, равғани пахта, равғани офтобпараст, пиёз, сабзӣ, маводи доруворӣ ва маводи шустушӯӣ ба назар расидааст. омадааст дар мактуб аз Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон. ба маълумоти Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, номусоид омадани вазъи боду ҳаво, зиёд шудани талаботи кишварҳои ҷаҳон, коҳиш ёфтани пешниҳоди молу маҳсулот, инчунин ноустувории номуайяни нархи молу маҳсулот дар бозорҳои ҷаҳонӣ боиси афзоиш ёфтани сатҳи нархҳои маҳсулоти воридотӣ дар минтақа ва ҷаҳон гардидааст. ҳоло нарху навои молу маҳсулот дар рӯи экран ба таври нақша пешниҳод менамоем. дар бозорҳои вилоят нархи маҳсулотҳои ниёзи мардум тибқи иттилои раёсати савдо ва нарху тарифҳои Сараёсати агентии умури назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд чунин мебошад: гандум 5,50 дирҳам, биринҷ 9,50 дирҳам то 10 сомонӣ, картошка 3 сомонӣ то 4,50 дирҳам, сабзӣ 2 сомонӣ то 4 сомонӣ, шакар 11 то 13 сомонӣ, равғани пахта 23 то 24 сомонӣ, гӯшти гов 60-65 сомонӣ, гӯшти гӯсфанд аз 70 то 75 сомонӣ, гӯшти мурғ 26 то 32 сомонӣ, орди навъи якум 1 килограмм 7 то 7 сомонӣ ва 20 дирҳам, орди навъи дуюм 6 сомонӣ ва 70 то 6 сомонӣ ва 80 дирҳам, нун аз рӯи навъи якум аз 3 сомонӣ ва орди навъи дуюм аз 2 сомонӣ ва 20 дирҳам арзиш дорад. аз раёсати хадамоти зиддинҳисорӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд иттилоъ медиҳанд, ки бо поён рафтани қурби доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, назорат аз болои нарху наво ба роҳ монда шуда, поёнравии нархҳо дар бозор зери таваҷҷӯҳ меистад. аммо бо поён рафтани қурби доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, ҳанӯз дар бозорҳои кишвар арзиши маҳсулотҳо рекордӣ боқӣ мондааст. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Наимҷон Айбов барои барномаи иттилоотӣ хабар.